салом дӯстон, агар мо бихоем лаби ҳамин духтаракро сурхтар бикунем ё ки ягон ранги дигар кунем, нигоҳ кунед дӯстони азиз, дарҳол дар кӯтоҳ муддат ба шумо мефаҳмонам. Медароем аз инҷо ҳамин инструментро мегирем, агар зер кунем аз ҳама бологӣ мегирем ва гирди ҳамин лаби ҳамин хел мебарем, ине ки ҷудо мекунем. Ба гуфти рӯзҳо гирем видилят мекунем. хуш шуруъ ва нигоҳ кунед, аз ҳама функсияи беҳтарин Shift F6-ро зер мекунем. ба мо ана хеле чиз мебарояд. Чанд ки сифати акс зиёд бошад, инҷаам ҳамқадар зиёд мемонем. Сифат паст бошад, паст мемонем. Барои мо барои ҳозира ин акс 3 мемонем ва океро зер мекунем. Ва нигоҳ кунед, Ctrl U зер мекунем, яъне ки уи англисӣ. ба мо ана хеле акно мебарояд ва нигоҳ кунед. мо аз инҷо боло меисад по умолчанию ва дуюмашро мегирем сурх мемонем, яъне ки красный. Красный ки мондем, амин мубайинги ползунока мегирем, тарафи сурх мекунем. Дидед? Чӣ хел мешавад? Хеле олӣ. Барои ҳамун инро ҳатман такрор кунед ва обуна шавед, то наворҳои ояндаро аз даст надиҳед. Ба шумо барори кор.